Охирои сол аст. Имсолам гузашт. Хелеҳо тохтанд, хелеҳо бохтанд, хелеҳо сӯхтанд, хелеҳо сохтанд, хелеҳо нафас кашиданд ва хелеҳо аз нафас уфтоданд, хелеҳо омаданд ва хелеҳо рафтанд. Касое ки омаданд, шояд ҳамеша намонанд, вале касое ки рафтанд, бар ҳамеш рафтанд. Зиндагӣ бисёр сахт аст, аммо гоҳе ба сахтиш меарзад. Муҳим нест, ки дунё бисёр номард аст, муҳим аст, ки мо мард бошем ва қадр ҳамдиги худа буфаҳмем. Иҷоза надиҳем дур бимонем. Шоҳпарак ба хирс гуфт: «Дӯстат дорам». Хирс гуфт: «Ҳоло мехоҳам бихобам. Боша, вақте ки бедор шудем, ҳарф мезанем». Хирс ба хоби зимистонӣ рафт ва ҳеҷ вақт нафаҳмид, ки умри шоҳпарак фақат 3 рӯз аст. Ҳамдиги худа дӯст дошта бошед. Шояд фардое вуҷуд надошта бошад. Одамои зинда ба гулу муҳаббат ниёз доранд, мурдаҳо ба фотиҳа. Вале мо гоҳе баръакс амал мекунем: ба мурдаҳо сар мезанем ва гул мебарем, вале роҳат фотиҳаи зиндаҳоро мехонем. Гоҳе фурсат бо ҳам будан камтар аз умри шукуфа ҳаст. Биёен, содатарин чизҳоро аз ҳам дریғ накунем: муҳаббат. Соли хубе дошта бошен, азизонам.